дар тантанаҳои ҷумҳуриявии ҷашни сада муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Сулаймон Зиёзода, ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Эмомалӣ Насриддинзода, роҳбарони вазорату идораҳо ва намояндагони корпусҳои дипломатӣ, кишоварзони вилоятҳои Суғду Хатлон, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иштирок намуданд. Таъкид гардид, ки маҳз истиқлоли давлатӣ ва сиёсати фарҳангпарваронаву созандаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд, ки ҷашни сада дубора эҳё гардида шаҳомату азамати худро барқарор намуд. Ҳамасола дар ин айём мардуми Тоҷикистон бахшида ба ҷашни сада дар баробари гулханафрӯзию омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ, инчунин аз ҳавлию хонаҳо ашёҳои нодаркорро берун карда ба тозаву озода гардонидани манзилу гирду атроф ва вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ баҳри пешвози Наврӯзи хуҷастапай машғул мешаванд. Сада чун меҳргону рӯзи Наврӯз ба мову ҳастии мо ёду ёр аст. Сада ин ид барои иди кишовардон гӯя мешавад. Ин пешахтана ин омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ мебошад. Имрӯз кишовардони вилояти Суғд омода намудани техникаҳои кишоварзӣ, агрегатҳои он, инчунин ба ҳаво нигоҳ карда имрӯз яхобмонӣ, заминҳои кушод, яхобмонӣ, боғу токдорҳо ва шаклдарории дарахтон ва буриши санитро гузарондӣ шуданд. дар гӯшаҳои алоҳидаи боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ кишоварзон аз минтақаҳои гуногуни мамлакат маҳсули дастранҷи худ, инчунин олоти кории кишоварзӣ, тухмии зироат, техникаҳои соҳавӣ, хӯрокҳои миллӣ, гулу буттаҳои ороишӣ ва дигар маҳсулотеро, ки ифодагари ҷашни сада мебошанд, пешниҳоди ҳозирин гардониданд. меҳвари ин ид, ки як нав натиҷагирӣ аз фаъолияти кишоварзон ва замина гузоштан барои давраҳои минбаъдаи фаъолият мебошад, дар базмгоҳи сада корхонаву муассисаҳои саноати аграрӣ низ дастовардҳои хешро ба маърази дид гузоштанд. мо паррандаparvaро имрӯз аз тамоми имкониятҳо истифода бурда баҳри иҷроиши дастури супоришҳои ва дастгириҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат, ки соҳаи паррандаparvari дастгирӣ намуда аз ҳамаи намуди андоза ва боҷи гумрукӣ озод намуд ба муддати 6 сол аз соли 2018 то соли 2023 мо имрӯз тавонистем, ки шумораи корхонаҳои паррандаparvariро зиёд намуда ва барои зиёд намудани саршумори парранда ва истисоли маҳсулот кӯшиш ба харҷ дода истодем, ки имрӯз мо метавонем, ки зиёда аз 1 миллиард тухм дар соли 2022 истисол намуда ва 49,8 ҳазор тонн гӯшти истисоли гӯшти парранда расидем. соли 2022 оилаҳои занбури асар ба 260,000 ва истеҳсоли асали молиё бошад ба 4580 тонна расонида шуд, ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 175 тонна асал ва 5500 оилаи занбури асал зиёд мебошад. миллати тоҷик дар рушди тамаддуни башарӣ бо фарҳанги кӯҳанбунёди худ саҳми муассир дорад. аз таҷлили бошукӯҳи сада дар пойтахти мамлакат бармеояд, ки суннатҳои ин ҷашни ниёгони мо ба таври васеъ омӯхта шуда, таҷлили он дар саросари мамлакат ба ҳукми анъанаи неки мардум даромадааст ва тамоми сокинони кишвар онро дар рӯҳияи баланди арҷгузорӣ ба мероси маънавии халқ таҷлил менамоянд. ҷашни сада марбут ба замони пеш аз ориёиҳо буда, аз замони шоҳони асотирии пешдодиён, ки таърихи тахминан 6-7 сола дорад, сарчашма мегирад. ин ҷашни ниёгони мо ба мисли ҷашни наврӯзу меҳргон, ҷашни ободкорӣ ва кишоварзон мебошад, ки тамоми қишрҳои ҷомеа маросими онро риоя карда аз баргузориаш изҳори шодмонӣ мекунанд. албатта ин иди ниёгони мо мебошад, ки зиёда аз 5000 сол таърих дорад ва албатта ин бо шарофати истиқлолият, бо шарофати тинҷи амонӣ ин ид дубора эҳё гардид ва албатта мо деҳқононро вогузор мекунад, ки дар ин рӯзҳо ба кишту кор ба омода гардем. ин ид яъне ки 50 рӯзу 50 шаб мебошад, ки мо деҳқонон ҳама он захираҳое, ки барои кишту кор аст, он таъмири техникае, ки вобаста аст, албатта ба ҷо орем ва барои кишти нав омода гардем. ноҳияи Файзобод дар ҷашни кӯҳанбунёди тоҷикон, ки ҷашни сада аст, бо иқдоми пешвои муаззами миллат ин ҷашн барои мо тоҷикон дубора эҳё гашт ва мо сокинони ноҳияи Файзобод тамоми маҳсулотҳои кишоварзии худро ба маърази тамошои сокинони пойтахт пешниҳод намудем.
پیام شادباشی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به مناسبت جشن صده را در قسمت تنتنوی یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به مسائل رشد اجتماعی و رابطه با جامعه امامعلی ناصرالدین زاده به سهمی حاضرین رساند. در فرجام تنتنه‌های ادانه بخشیده به جشن صده به کشاورزان و فعالان ساحه کشاورزی مملکت افتخارنامه و تحفه‌های خاطروی تقدیم کرده شد.